дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. سامان محمدبеков соҳиби медали биринҷӣ гардид. хонандаи тоҷик дар 54-мин олимпиадаи ҷаҳонӣ ИФО 2024 соҳиби медали биринҷӣ гардид. мулоқот бо вазири хоҷагии қишлоқи ҷумҳурии Ӯзбекистон. шаҳрамонро тозаю озода нигоҳ медорем. инъикоси обу пирях дар асарҳои рассомонии Тоҷикистон. дар бозиҳои тобистонаи Олимпияи Париж 2024 аз риштаи ҷудо Сомон Маҳмадбеков дар вазни тар 81 килограмм соҳиби медали биринҷӣ гардид, иттилоъ медиҳад Амид Ховар. Сомон дар даври аввал озод буда, дар марҳилаи дуюм бар Фарес Бадавии фаластинӣ ва дар рақобати баъдӣ бар Франк Дэвид аз Нидерланд пирӯз шуд. дар давраи якчорниҳоӣ варзишгари тоҷик бо Тато Григалашвили аз Гурҷистон гӯштен гирифта аз ӯ шикаст хӯрд ва ба марҳилаи тасаллобахш рафт. дар марҳилаи тасаллобахш Сомон бар варзишгари Ӯзбекистон Шарофиддин Болтабоев ғолиб омад. варзишгари тоҷик дар рақобат барои медали биринҷӣ бар ҷудочӣ аз Италия Антонио Эспозито ғолиб омада сазовори ҷойи сеюм ва медали биринҷӣ гардид. мишгона Самадова муштзанбонуи тоҷик ки дар вазни 57 килограмм Тоҷикистонро дар бозиҳои олимпӣ муаррифӣ мекард, дар аввалин муҳорибаи худ аз Алиса Мендозаи амрикоӣ шикаст хӯрд ва аз идомаи рақобатҳо маҳрум гашт. хонандаи тоҷик дар 54-мин олимпиадаи ҷаҳонӣ ИФО 2024 соҳиби медали биринҷӣ гардид, иттилоъ медиҳад Азия плюс бо иснод ба Вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон. ба гуфтаи манбаъ, аз санаи 21 то 29 июли соли равон дар донишгоҳи технологии вилояти Исфаҳони Эрон 54-мин олимпиадаи ҷаҳонӣ ИФО 2024 аз фанни физика баргузор гардид. дар он аз 44 давлати дунё иштирок карданд. аз Тоҷикистон 5 нафар хонандагон аз муассисаҳои гуногуни мамлакат иштирок намуда сазовори як ҷойи сеюм ва як ҷойи ифтихорӣ гардиданд, навиштааст манбаъ. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо вазири хоҷагии қишлоқи ҷумҳурии Ӯзбекистон Иброҳим Абдурахмонов, ки бо сафари корӣ ба вилояти суғд ташриф овард, мулоқот кард. ҳадаф аз сафари меҳмонон, ки бо роҳбарии вазири хоҷагии қишлоқи кишвари ҳамсоя сурат гирифт, тақвияти ҳамкориҳо ва амалӣ намудани дастуру супоришҳои сарварони ду давлат арзёбӣ карда шуд. раиси вилояти суғд зимни мулоқот иброз намуд, ки ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҷумҳурии Ӯзбекистон бо сиёсати оқилонаи сарони давлатҳо робитаҳои хуби иқтисодӣ ва илмиву фарҳангӣ дорад. таъкид гардид, ки дар ҳудуди ҳарду мамлакат бо ҷалби сармояи муштарак даҳҳо адад корхонаи саноатӣ фаъолият дошта, равобити иқтисодӣ густариш ёфта истодааст. раиси вилояти суғд ҳамзамон доир ба вазъи соҳаи кишоварзӣ дар вилоят ва зарфияту имкониятҳои мавҷуда маълумот дода, барои тавсеаи ҳамкорӣ дар бахшҳои буғпарварӣ, кирмакпарварӣ, зотпарварӣ, тухмипарварӣ, ташкили гармхонаҳои инноватсионӣ изҳори омодагӣ намуд. ҷонибҳо инчунин ба роҳмондани ҳамкорӣ дар соҳаи илмро мувофиқи мақсад дониста, ташкили семинару курсҳои бозомӯзиро ба манфиати тарафайн арзёбӣ карданд. тозаю озода нигоҳ доштани муҳити зист, маҳалли иқомат, роҳу кӯчаю майдонҳо дар пасманзари ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон оид ба ҳифзи манобеи об ва дигар мушкилоти экологӣ дар шароити тағйирёбии иқлим аҳамияти вижаро дору аст. дар ин замина мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент таваҷҷӯҳи ташкилоту муассисаҳо, ҷомеаҳои меҳнатӣ ва сокинонро ба тозаю озода нигоҳ доштани муҳити зист назди манзилҳои истиқоматӣ, кӯчаю майдонҳо, аз ҷумла бо тартиби муайян баровардани партовҳо ва дигар корҳои ободонӣ ҷалб менамояд. бо ин мақсад тибқи дастури раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода, раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар раъси гурӯҳи кории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳр аз кӯчаи хиёбон назди биноҳои ҷамъиятӣ, варзишгоҳи шаҳр дидан намуда, ба масъулин барои дар ҳолати хуб тозаю озода нигоҳ доштани роҳу кӯчаҳо, ҷои буру роҳравҳо, беҳдошти ҳолати чароғонкунии кӯчаҳо, нав кардани шиору овезаҳо, ба тартиб овардани саҳну атрофи биноҳои ҷамъиятӣ ва маъмурӣ, нигоҳубини гулгашту майдонҳо, ташкили ҳашарҳои ободонию тозакорӣ дастуру супоришҳо дода шуд. инъикоси обу пирях дар асарҳои рассомонии Тоҷикистон таҳти чунин унвон дар муассисаи давлатии осорхонаи ҷумҳуриявии таърихию кишваршиносӣ ба номи Абу Абдуллоҳ Рӯдакӣ бо ташаббуси Осорхонаи миллӣ намоиши асарҳои рассомонии тоҷик
оғоз ёфт. намоиш бо мақсади муаррифии шоистаи ташаббусҳои ҷаҳонии президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар соҳаи обу иқлим аз ҷумла 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор солҳои 2018-2028 ва соли байналмилалии ҳифзи перияхҳо эълон гардидаи соли 2025 ташкил гардид. дар намоиш аз фонди тиллои осорхонаи миллӣ беҳтарин намунаҳои осори санъатии тасвирӣ ки аз ҷониби рассомони машҳури тоҷикистон офарида шуда дар онҳо обҳои мусаффо, кӯҳҳои осмонбӯс, дарёву чашмасорон, перияхҳо ва дигар зебоиҳои диёр тасвир гардиданд пешниҳод шуданд. намоиши инъикоси обу периях дар асарҳои рассомонии тоҷикистон то санаи 14 августи соли равон идома ёфта. дар ин муддат сокинону меҳмонони шаҳри босонии панҷакент имкон доранд бо офаридаҳои рассомонии тоҷикистон аз наздик шинос шаванд. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.